салом дӯстон, дастаи Криштиану Роналду дар мавсими ҷорӣ метавонад бе ягон ҷоиза монад. Ал-Наср дар бозии даври нимниҳоии ҷоми Арабистони Саудӣ шикаст хӯрд. Дар ин рақобат дастаи Ал-Ваҳда бо ҳисоби 1-0 дастболо шуд. Инам дар ҳолест ки дастаи Ал-Ваҳда дар майдон 40 дақиқа бо шумораи камтари бозингарон ҳунарнамоӣ мекард. Рӯи Ал-Наср дар ин мусобиқа бо ҳамин тамом шуд. Қаблан дар хотиратон бошад, Ал-Наср дар бозӣ барои дарёфти суперҷоми Арабистони Саудия мағлуб гардид. Ин маънои онро дорад ки Роналду бо дастаи худ акнун ду ҷоизаро бар Арабистон аз даст дод. Бо ин хабари на он қадар хуш барои мухлисони Роналду видеои имрӯзаро оғоз мекунем. Шумо дар охири навор аз ҳолу аҳволи футболбози португалӣ дар ҷазираҳои Саудӣ метавонед маълумот пайдо кунед. Лайки қиматбои шуморо чун ҳар вақта интизорем. Дӯстон, то 5 чемпионатҳои Аврупоӣ ба тамошавии мавсим наздик омадаанд ва моро рақобатҳои беҳтарин интизор мебошад. Реал Мадрид ба меҳмонии Жирона меравад. Ливерпул қувваи худро бо Вест Хэм месанҷад. Манчестер Сити интизори Арсенал аст. Дар Италия бозии ҷавобии нимфиналии Кубок байни Интер ва Ювентус хоҳад гузашт. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Почеттино ба кор дар дастаи Челси омода аст. Тибқи хабарҳо аллакай ба ёварони худ расонидааст ки ҷои кори нави онҳо тайёр аст. Романо хабар медиҳад ки гуфтушунидҳо байни дастаи Челси ва Почеттино хеле хуб ҷараён доранд. Аз миёнаи ҳафтаи гузашта то инҷониб фаворит ба ин вазифа маҳз мутахассиси аргентинӣ ба ҳисоб меравад. Аммо Почеттиноро мо бояд айни замон дар Челси интизор набошем, ҳатто агар ҳамаи маслиҳатҳо пазанд ва расман дар бораи таъин шудани Почеттино хабар дода шавад, ӯ танҳо пас аз анҷоми мавсим кори худро дар даста оғоз мекунад. Айни замон дилхоҳ мураббӣ агар ба Челси ояд, кораш шояд омад накунад. Лемпард то охири мавсим Челсиро мебарад. Фрэнк як купрук байни мухлисон ва дастаи Челси аст. Роҳбарият ӯро ба он хотир то анҷоми мавсим сармураббӣ монданд ки аз қару ғазаби мухлисон халос шаванд ва оромона ба ҷустуҷӯи мутахассиси нав бароянд. Маурисио Почеттино аз тобистони соли 2022 вақте ки аз ПСЖ ҷавоб дода шуд, бекор аст. Мутахассисон аз ҳозир ба кори Почеттино дар дастаи шаҳри Лондон умеди зиёд доранд. Ӯ бо ҷавонон кор карда метавонад. Дар Челси айни замон метавон гуфт ки дастаи ҷавон ҷамъ шудааст. Ҳамчунин ӯ бо футболи Англия шинос мебошад. Ин метавонад ба Почеттино дар кору пайкораш кӯмаки зиёд бирасонад. Гуфта мешавад ки дар баробари Почеттино мутахассисон дигар ҳам ба ҳайси номзадон дар шортлисти Челси қарор доранд. Агар гуфтушунидҳои Челси ва мутахассиси аргентинӣ ба накомӣ анҷом ёбанд ва онҳо бо талаботҳои ҳамдигар розӣ нашаванд, таваҷҷӯҳ ба мутахассисони дигар равона карда мешавад. Ҳатто гуфта мешавад ки Челси варианти ҷалби Карло Анчелотиро ҳам ба вазифаи сармураббии дастаи Челси дида истодаанд. Барселона мехоҳад дар хатти ҳамлаи марказ рақобатпазирии шадид бошад. Айни замони ягона футболбози ин мавқеъ дар Барса Роберт Левандовски аст. Аммо роҳбарият мехоҳад бозингарони наздик ба сатҳи ӯро даъват кунад, то барои худи Робертам мавқеъ пайдо кардан дар ҳайат мушкил шавад. Дар ин сурат ӯ барои мавқеъ мубориза мебарад ва натиҷаҳо метавонад хеле беҳтар шаванд. Айни замон номзадон ду нафар ҳастанд: Абамеянг аз Челси ва Фирмино аз Ливерпул. Дар масъалаи Фирмино кор метавонад осонтар бошад. Шартномаи ҳамлагари бразилӣ тобистони соли ҷорӣ бо Ливерпул тамом мешавад. Яъне каталониҳо метавонад ин футболбозро бепул ба сафи худ ҷалб кунанд. Ва аммо дар овардани Абамеянг дастаи каталонӣ маҷбур аст то маблағи муайянеро пардохт кунад. худи Челси ҳам ҳавасманд аст ки Абамеянгро фурӯшад ва дигар ба ӯ маош надиҳад. Лекин гап дар ин ки бо нархи гарон айни замон ҳамлагари габониро кам дастҳо мехаранд. Ба Пьер Эмерик таваҷҷӯҳ аз ҳама зиёд аз тарафи дастҳои итолиёвӣ дида мешавад. Аммо Абамеянг худаш дар Барса бозӣ кардан мехоҳад. Бозии футболбоз дар Барселона бад набуд. Ниммавсим ӯ дар сатҳи баландтарин буд. Пас он барои Барса имконияти харид кардани Левандовски пайдо шуд. Каталониҳо барои ин харид Абамеянгро қурбон карда ба Челси фурӯхтанд. Ҳамлагари габонӣ дар мавсими ҷории Премер-лигаи Англия танҳо 1 гол задааст. Неймар метавонад карьераи худро дар Премер-лигаи Англия идома диҳад. Дастаи Челси кайҳост ки ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ дорад. Бо омадани Боули ба дастаи шаҳри Лондон диққати онҳо ба футболбози бразилӣ боз бештар шуд. Гуфта мешавад ки мулкдори дастаи Челси фанати бозии Неймар аст ва мехоҳад ӯро дар дастаи худ бинад. Аз оғози мавсим то инҷониб хабарҳои хеле зиёд дар мавриди гузариши Неймар ба Челси баромаданд. Аввалан гуфта мешуд ки худи ПСЖ дигар намехоҳад бо Неймар ҳамкорӣ кунад ва барои ҳамин омода ҳастанд ки футболбози бразилиро
аз даста ҷавоб диҳанд. Пас он боз маълумоти зиёд атрофи он пайдо шуданд ки худи Неймар аз сиёсати дастаи ПСЖ розӣ нест ва мехоҳад ҳарчи зудтар аз ин даста равад. вақтои охир хабарҳо куллан дигаранд. Гӯё ПСЖ мехоҳад ҳар се футболбози хатти ҳамла Неймар, Мбаппе ва Мессиро фурӯхта сиёсати худро тағйир диҳад. Онҳо дигар намехоҳанд ситораҳои тобонро якбора дар даста ҷамъ кунанд. Минбаъд таваҷҷӯҳ бештар ба футболбозони ҷавон карда мешавад. Гузариши Неймар ба дастаи Челси метавонад хеле душвор ҷараён гирад. Мавсими кунунӣ нишон дод, ки Неймар ҳам осебпазир шудааст ва латҳои ҷиддии ӯ метавонанд андешаи роҳбарони Челсиро тағйир бидиҳанд. Ал-Наср танҳо дар чемпионати Арабистони Саудӣ имкони қаҳрамоншавӣ дорад. Онҷо ҳам кори Роналдо ва дасташ он қадар хуб нест. Айни замон дар зинаи якум дастаи Ал-Иттиҳод қарор дорад. Ин тим аз Ал-Наср 3 хол бештар дошта, як бозӣ дар захирааш дорад. Чунин ҳолат имкониятҳои дастаи зинаи дуввум Ал-Насрро мушкил мегардонад. Новбаста аз оне ки дар майдон 11 нафар ҳастанд, маълум аст ки диққат танҳо ба Роналдо ва натиҷаҳои ӯ ҳастанд. Агар Ал-Наср ноком шавад, ин нокомии ӯст. Агар қаҳрамонӣ уст. Барои Ал-Наср ин аллакай бохти дуввум дар 3 бозии охир мебошад. Як рақобати дигар бо натиҷаи мусовӣ ба анҷом расид. Дар ҳамин 3 бозӣ Роналдо дар ҳайати асосӣ ба майдон омода буд, вале ягон амали натиҷабахшро ба номаш сабт карда натавонист. Та охири чемпионати Арабистони Саудӣ танҳо 6 бозии дигар боқӣ мондааст. Роналдоро дар кор аст ки дар ҳамин бозиҳо бо дастаи худ холҳои максималиро гирифта ба нокомии дастаи пешсаф умед бандад. Дар маҷмӯъ Роналдо дар Арабистони Саудӣ дар ҳайати Ал-Наср дар 14 бозӣ ба задани 11 гол даст ёфта 2 ассист анҷом додааст. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментариям ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.